Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб шаби 7 ба 8 июн турнири калони UFC 316 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни Мераб Двалишвили ва Шон О'Мели барои камарбанди вазни 61 килограмми UFC хоҳад шуд. Ҳамчунин дар ин турнир чунин муҳорибаҳои шавқовар Гастелум зидди Пайфер, Баутиста зидди Микс, Люке зидди Холланд, Мурзаканов зидди Рибейро, Уильям зидди Густавсон ва Салпин зидди Ашмос баргузор мегардад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. шаби гузашта қариб ки ҳамаи иштирокчиёни турнири UFC 316 вазни даркориро карда тавонистанд ва муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. ана Шон О'Мели ва Мераб Двалишвили бошанд охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. биёед тамошо мекунем. хонумон ва ҷанобон, мабодо-талаб ва чемпиони пешина. Шон, медонам ки ту дар зиндагии худ бисёр чизҳоро тағйир додӣ. Ту ҷарроҳӣ гузаронидӣ ва акнун омодаӣ. ҳамчун довталаб баромадан чӣ гуна аст ва ин реванш барои ту чӣ маъно дорад? ман хеле сахт, хеле зуд ва хеле ботаваҷҷӯҳам, чемпиони нав. барор ҷаноб, пагоҳ вомехӯрем. Шуга Шон О'Мели, хонумон ва ҷанобон. биёед эҳтироми худро ба Мераб нишон диҳед. Мераб ин имконияти ҳимоя кардани камарбанд аст зидди шахсе ки ту аз ӯ онро гирифта будӣ. фикрҳои худро гӯй ки пагоҳ моро чӣ интизор аст. пагоҳ бусакунӣ намешавад, ман ӯро мешиканам. ҳоло ҳам чемпион. барор ҷаноб. чӣ гуна ки дӯстон дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин шаби 7 ба 8 июн баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. мисли ҳамавақта дӯстон, мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар телеграм-канали худ Паҳлавон теҷа омода карда пешкаши шумо мекунем ки шумо танҳо ба онҳо зер карда ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа обуна шавед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳамчунин баъди анҷоми муҳорибаҳо мо дарҳол муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд метавонед дар дилхоҳ вақт даромада муҳорибаҳои пурраи ин турнир ва дигар турнирҳоро тамошо кунед. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем дӯстон. хонободу сарбаланд бошед.